ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки тансиҳат хонавод ҳастед. имрӯз камераро включат кардам, хостам ки каме ҳамбошад қати шумо ҳамсӯҳбат шавам, як саволи шумода ҷавоб бидам. ин саволам ҳамия ки вақте ки ман бачаам зан додам, хостгурӣ рафтан ман нишон додам, мисол дар бораи ҳамин тӯи бачаам мисол видео кардагӣ будам, бачаам хонадор кардан шад. бисёриҳо як савол фақат дар таги видеои ман метан, комментария менависанд, мегӯянд апаҷон ҳамон бачаетон ки зани рус дошта, ҳавая зан додем. Ман мехоҳам ки ҳамин саволи шуморо ҷавоб бидам. пеш аз саволи шуморо ҷавоб додам, пеш аз навори худро насар кардан, дӯстони азиз, ман мехоҳам ки ҳамаи гулдухтараконе ки то ба ҳол дар Фаберлик регистратсия шудагӣ нестанд ва ёра ба командаи худам ба Фаберлик ба кор даъват кунам. хоҳаракони азиз, апаҳои меҳрубон, кори Фаберлик беҳтарин кора. ира шумо ҳар рӯз мешунавед дар YouTube ни, дар Instagram ни, дар куҷое ки будрои дар бораи Фаберлик гапае ки и беҳуда нестай. беҳтарин кора барои ҳамин духтарако фақат реклама мегиранд, реклама мехаранд ва ба кор даъват мекунанд. кори мо бизнеси команда қати мо пеш меравем. дар хона нишаста мо пулҳои калона ба даст меорем. бовар кунед духтарҷоноб, духтаракои фаҳмидагиян ки дар Фаберлик кор ҳастанд, ин кора сахт қабидагиян, барое ки дар Фаберлик пула саршавиш ҳаст, анҷомаш нестай. агар кори ганда мешид, ман худам кори давлата партофта 22 сол ман дар давлат кор кардам, дар государство намепартофтам дар Фаберлик кор да биём. дар муддати 2-3 соли ки ман дар Фаберлик кор мекардам, духтарҷоноб, бовар кунед, ман бисёр проблемаҳоро ҳал кардам, бисёр зиндагӣ дахай бепроблема намешавад, бисёр проблемаҳоро ҳал кардем, ба бисёри орзуҳомон расидем. аз ҳамада орзуи калон падар модар ман ба ҳаҷ ба хонаи худо равон кардам, бояд мо равон кардем, хай ман ёрдам кардам, дигар фарзандои падар ёрдам кардам. баъд чӣ кор кардем, бо хонаомонро ремонт кардем. Сабрина айфон мегуфта, айфонаш харидам, айфони 13 гирифтем, баъд айфони 15 гирифтем. баъд ай ҳамада орзуи калонтаринам бачаам зан додам буд. ман бачаам зан додам, чӣ қадр ки шумо худод диден. недавно ман арӯсаи Тоҷикистон рафта гирифта овардам, тӯй кардам дар байни хештаборон дар Тоҷикистон, гуфти гапо қалинг додам, ҳамаш аз пули Фаберлик буд. баъд арӯса гирифта ба дасти пур хестам омадам, сабру шукронаи худоро мекунам. мумкин дар саволо шаванд ки мо дар Фаберлик кор намекунем, ина зан додистем, шу додистем, мисол фарзандомона, лекин ман бе қарз, бе ҳичи ба пули Фаберлик ман қарз нагирифтам, ягон банк қарз накардам, ягон кас маро ёрдам накардай, ман солҳои дароз ҷамъам накардам. Фаберлик кор да даромадам, дар мобайли 2-3 соли ин қадар кора ман анҷом додам, барои оне ки мо ҳар 20 рӯз пас ман ошои баланд мегирем, бонусҳои баланд гирифтагим аз компанияи Фаберлик. ин кора ҳама када метавонад, касе ки мехоҳад метавонад. ин кори блогерон нест, яхе мегӯянд ки марҳабо шумо блогерем, барои пешравӣ кардистем. Не, духтарҷоноб, духтаракои ҳастанд ки блогер нестанд, аз ман чанд зина боло рафтагиан, аз аймад аз байношон баланда, аймада пули баланд мегиранд, бонусҳои баланд мегиранд, хонаҳои дакадан кардагиан дар Россия, дар Тоҷикистон, мошинаҳо харидагиан. ба ҳамаи орзуҳошон расидистанд. иншоалло ки мо ҳама хел оҳиста оҳиста рафтистем қатори ҳамон касо. ва боз шуморо даъват мекунам, духтарҷоноб, агар ки регистратсия шудагӣ набошед, дар Фаберлик як бор регистратсия мешавед. агар регистратсия шудагӣ набошед, духтарҷоноб, биёед ҳамроҳи мо дар Фаберлик кор мекунем. ман шуморо ҳамаи роҳи корам меомӯзонам, то директор шавиро мебарам. директор ки шидем, бо меавон чалаи телефон падарка мегирем, чалаи махлум ай наставница, чалаи телефон падарка гирифтагим, шуморо чалаи телефон падарка мекунем, иншаалло. ина мефалас рафт компания Фаберлик туфаҳои калон мегирен. и аҷоиб кори интересне бовар кунед. аввало ки як бовар кунед, ҳамин қадар апҳо хоҳарҳо пайдо мекунед ки агар дар Россия бошен, дар ғарибиё бошен, ғарибитона чувствовать намекунед. ҳамин хел кори интересне ва дидагӣ нест, духтарҷоноб. дигар ҳамаи маҳсулоти Фаберлик шумо автоматически 20% арзон мешавад, баъд насбор кунед 26% арзон мешавад. ин ҳамин хел так купонной карточки мегирем ки мисол 70%, 50% арзон мешавад, мегирен арзон, агар товаробаро дошта бошен қимат мефурӯшем. ина ман вози худам арзон мегирам, клиентам дам мефурӯшам. хай бо бизнес хай бизнес мо ягон кори хато намекунем. баъд я хелаш ҳастам, мегӯям ҳаҷон чӣ ба қимат, мегӯям хай агар ки қимат боша шумо да, ман аввало ки қимат намефурӯшам, на каталог қатим. баъд ин ки агар ки мисол қимат ки бигем бихоҳед ки бо арзонтар шавад, регистратсия шавед, шумо да боз ҳам арзон мешавад. инам хеле бе духтарҷоноб ҳамроҳи мо кор мекунем, пушаймон намешавем. бо ма дар раҳмат ҳам мегирем, ма дар раҳмат бигем, ма дар қашбар сай дар ҳаққам як ҳафт дуо кунед. так инам духтарҷоноб, баъд боз ман барои чӣ кремро дастам гирифтам. бисёриҳо мегӯянд ки марҳабо, шумо хай навуже як мисол 30 сола ба як ҷой расидестай, келин дорем, мисол духтари калон дорем, ин ки пӯститон хушрӯа, мисол чӣ хел шумо харҷоват мекунед, кадом кремҳоро истифода мебаред. хай ба син солам ҳаста ки ба тариф худмат тариф накунам, бояд нагин ки тариф кардистай. ман ин креми лифтинг креми Фаберлик, ай вақте ки рӯзи Фаберлик кор даромадам, ман пеш ами кор даромадам, ни фақат истифода мебурдам, духтарако хоҳарако падаркам рӯй мекардам, реклама мекардам. так ҳами чизоро ман нағзида бо компания Фаберлик даромадам худам. так ин лифтинг крема ман истифода мебарам. ин лифтинг крема яъне ки тез таъсирш мерасада, дар як ҳафта уже шумо результатша мебинед, худо дар оина мебинед, уже пӯститона намешносед, чӣ қадар пӯститро молоим мекунад, хушрӯ мекунад, увлажняет, питает, цветиро хушрӯ мекунад, аввали лицотон сияет, маршинёро гум мекунад, уро ҷавону зебо мекунад. чӣ қадар креми хушрӯ духтарҷоноб, метавонед ки
ина заказ менаем мо доставка тамоми шаҳрҳои Россияи Тоҷикистон ҳама ҷо дорем. Духиё ҳам доставка мекунем, кремо ҳам, витаминҳо барои саломатиро барқарор кардан, именно барои саломатии занҳо, именно барои саломатии мардҳо, барои кӯдакҳо ҳама витаминҳоро дорем. бовар кунед духтарҷонон, бо клиентҳоамда бо аксияи мисол скидкаи нағз мекунам, падарку бо қичаҳое мекунам. клиентҳои дар ҳамешагӣ шавем ба мора. мо бениҳоят клиентҳои зиёд дорем. Ай тамоми гӯшаҳо канори Россияи Тоҷикистон ҳама ҷое мо заказ мекунам. Заказҳошон вовремя мераса. Просто ба мисоли дага кас заказ кардаги буд, мега ки дер расид, камтар як рӯза задержка шид барои праздникҳо. А так задержка намешавад. Заказҳои мо Москвада бошен 2 рӯза, дигар шаҳрҳода бошен 3 рӯз, максимум 4 рӯза мерасанд иншоаллоҳ. ин ҳам духтарҷоно, бародарои азиз метавонед ки заказ менаем. Духтаро телефон ва зарядш тамом шид, заряда монда. Ина бо суҳбатро давом медиҳем. Так ак саволи шумо да мегӯям ҷавоб будам. бисёриҳо дар таги видеои ман менависанд, вақте ки ман видео мемонам дар бораи видео мондагӣ будам барои хостори рафтанам, так гуфтам туй дорам, бачаам зан метавонам халӣ. бисёри касо як савол фақат метавонанд мегӯянд ки акаҷон ҳам бачаитон ки зани рӯз доштам ва зан доден. ҳам халӣ ман мехоҳам ки саволи шумо ҷавоб будам. хо ам бачаам зан додам, сабо шукрона худо. бачаам зани муъмини мусулмон додам, ай ватан рафтам, арӯс овардам. барои чӣ ҷудо шидан намедонам, барои чӣ рости гап ҷудо шидан соз нагирифтанд, ситорашон мувофиқ наомаданд. вақте ки ман духтаро яда бор нишон додагӣ будам дар видеом, бисёриҳо маро мегуфтанд ки урӯси занӣ намекуна, зан намешава. хеле баъд бисёр мисол овардаги будам, як кас акаша мисол оварда ки зани рӯс дошта, кам хеле зиндагӣ накардан то ба як каси додаршам хеле мисол овардагӣ буд. лекин ман ҳамун вақтҳо сахт рафтагӣ будам комментариёда ки хеле нагӯен, гап дар нация нест, гап дар одамай. мисол ҳамаи нацияда ҳаста, мисол хеле зани хубашни, зани гандашни. ҳам хеле ки хеле на самом деле нашида, чун соз нагирифтан. Ино долгани зиндагӣ кардагӣ набудан. Як ҳафта агар як ҷоя будан, бо чанд қайдига ҷудо будан. духтархонаи учааш мерафт, духтархонаи момааш мерафт, як шаҳр дигар. ҳам хеле хеле духтарча, як духтарча кадакҳо аввал ё як ҷоя будан, ҳаме ёш будан, мисол хеле гап мезадан. ман фикр мекардам ки просто хеле гап мезананд ино. Як рӯз омадам, духтар гуфт ки сюрприз, хай вы будете бабушкой. Хеле ман в шоковом состоянии будам, дигар чӣ гуфтанро надониста будам. хай мухолифат накардам, зид набромадам, ҳичи нагуфтам. гуфтам хай майли раз кӯдакдор мешаванд, якдигаршон аз мебинанд, ҷавонҳо хушбахт шаванд. гуфтам кошо нагирифтам. так лекин хачон соз нагирифтанд. намедонам барои чи аст, чӣ сабаб. хай баъди ки ҷудо шиданд хеле истодем. бачаам ман гуфтам ки зан багӣ хай мисол умр рафтистай таваллуди 96 бачаам гуфт ки не чаҳори намегирам. баъд и духтар вақте ки шур кадак хай дигар кас қати зиндагӣ кард, баъди бачаами бадтар боша гуфт ки хай чамарани хай сам ягон каса гуфт мегирам. дигар ман ҳамаи хештавора гуфти гапо тревога кардам, тревога дохтам, гуфтам ки буковин хай бачаам ада зан вале уҷа кофтам, ман хадам иҷа кофтам, хайҷа нашида коромон. баъд қати ховарам Тоҷикистон рафтем, уҷада бо кофтана давом додем, ҳама ҷоро ба як по гаштем, ҳама каса. баъд ҳама ҷоро кофтем, лекин ами дари хоҳарам ҳамсояи дар ба дивоша хонаи ваё рафтем, хоскорӣ розӣ шидан, насибу тақдирам буда будай. дигар дар байни хештаворот туя гузарондем, маъракара гузарондам, арӯса гирифтам, хадам овардам. ина видео кардагиам ҳамаш ҳастай. арӯса гирифтам, овардам, садо шукронаи худои на зиндагӣ кардисан, аяк моҳ зиёд шид, чилшон гузашта, хушбахт мебинем, харсанд, духтарак хизмат кардистай, нас духтараки хуб ҳурмат мекунад, морани шавҳаршани худучунак то охирам хеле боша. ҳатто дастгиёи бачаам мепӯшона, шуша и ҳайрон мешавад, хеле дидагӣ не ҳайрон мешавад, механдам, мегӯям ки ин охир зани тоҷикинам хеле охирам хеле ҳурмат мекунад, эҳтиром мекунад. там ҳурматиш кар, худоҷон то охирам хеле боша, якдигар фаҳмид боша байншонда. худованд фарзандро хушбахт кунад ки фарзандо хушбахт бошанд, харсанд бошанд, мо ҳам хушбахтем, харсандем. ҳаматона худованд барои рӯз бирасонам. баъд як касам хеле савол додагия ки марҳабо, бачаи манам хеле як духтараки дигар миллат қати соз гирифтагиан рози зиндагӣ кардистанд, фарзанд доранд, лекин мо розӣ набудем, қати падараш розӣ нестем, то ба ҳозира чӣ кардем, шумо чӣ кардем, мухолифат кардем, ба зур бачатона зан додем. хеле саволо мешавад. не хоҳарҷон, мо ягон мухолифат накардем, зид набромада будем. мо наворот мехостем ки зиндагӣ кунанд, фарзанд доранд, хушбахт шаванд. доимам хеле то ҳадди имкона ҳаракат кардагӣ будем ки чӣ шаванд, зиндагишон вайрон нашавад. лекин нашида. духтар мисол намедонам чаре ки зиндагиро нақабида, нахоста ҷудо шидан кард. ҳастанд духтарои рӯсе ки зиндагиро сахт меқабуланд, мусулмониро қабул мекунанд, нағз зиндагӣ мекунанд. лекин и духтаре ки мисол қад бачаи мо зиндагӣ кардак, и мусулмониро қабул накард, нахост қабул накардак. баъд хел уже оилашон вайрон шуда. хеле долган зиндагӣ кардагӣ надорад. ман доим мегӯям ки ман намегуфтам ки бачаи ман зан дорад, вале ки қатъиян духтар қати бача як ҷоя набуданд бисёри вақт.
این نمیخواد خیلی خداوند روزی بدک مؤمن مسلمان زن مؤمن مسلمان دیگه مش سوار شد راه خداوند که تو خیرم خیلی زندگیشون از باشه خوشحال شدن در این جون چیشیت میپرسن در این نه هیچ در این جون میگیریم میوریم نگاه مخونه ایسادی میگیریمش میوریمش خیلی فرزندی مثل موای وای اون هیچ وقت نبیرم اتکاز نکردیم نمیکنیم و یا دوست میداریم خیلی اوچش نمیته نساسی ما اوچش نمیته قطعی اوچشه میرم میوید در این خیلی این همی بدک سوال جوابی ما سوالی شما در خداوند در هر کجایی که باشین سربلند باشین خانواده باشین تا واقعی آینده تا ویدیوهای آینده